моҳи соли 2022 дар ҳудуди вилоят аз тарафи раёсати шӯъбаву бахшҳои мақомоти омор ва 174 нафар шахсони мансабдор яъне сармуосибу муосибон ҷарима карда шудаанд. ин ҳам бошад ба маблағи 70810 сомонӣ ҷарима карда шудааст ки ин ҷарима ба пуррагӣ ба буҷаи ворид карда шудааст. роҳбарои ташкилотро албатта роҳбари ташкилот ҳам ҳастад, сармуосиб ҳам ҳастад, чунки дар шакли ин аз тамоми шаҳру ноҳиё ҳастад. ино мо дурӯғ нестанд, барои чӣ ино танҳо аз тарафи сардорони мақомоти омори шаҳру ноҳиё ва он ташкилоти муассисаҳое ки ҳисоботро бар дурӯғ пешниҳод карда ҷарима карда шудааст. кадом ноҳияда бисёр ноҳияи Шаҳртӯз, Шониён, ҳамаи ноҳиё ҳастанд. тамоми шаҳру ноҳиё ягон нафар роҳбарони ташкилоти идораҳоро метавонед номбар карда? албатта дар онҷа ба тариқи мо гирифтагӣ ҳастем. мо муайян кардагӣ нестем ки худи роҳбар аст ё сармуосиб. дар онҷа ҳам роҳбарам ҳаст, ҷазо гирифтагӣ ҳаст, ҳам муосибам ҳаст, сармуосибам ҳаст. шахси мутасаддие ки ҳисобот пешниҳод мекунад ҷарима карда шудааст. чӣ омори бар дурӯғ пешниҳод кардаанд? омори хато бар дурӯғ не хато пешниҳод шудааст дар тамоми намуди шакли ҳисобот. шакли ҳисобот масалан ҳисоботи фермер аз музди меҳнат аст. ҳамаи шаклҳои ҳисоботое ки бо хато пешниҳод шудааст миқдори изофанависӣ ҳам аст. мутахассисон ҷарима карда шудааст. изофанависӣ набуд дар банҷ. албатта ин бо хатогӣ аст. ҳамин хатогӣ худаш ҳамон саломат бошед.